Рӯз ба хайр, дӯстони азиз. Умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бар шумо мисли ҳар вақт аст, саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе, 22 июл. 100 доллар баробар ба 1066 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1161 сомонӣ. Дӯстони азиз, дар видео ҳатман лайк монед, ба канали мо подписаться ра фаромӯш накунед. Чиликотон дард намекунад ё ки ягон ҷои шумо кам намешавад. Ва инчунин 1000 рубли русӣ бо курси имрӯзаи мо ба 120 сомону 70 дирам баробар аст. Короче, дӯстони азиз, ин хабарҳо ай Бонки Миллии Тоҷикистон бар шумо пешкаш карда шуд. Ва касоне ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгеи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. Ва касоне ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст, важный боша, 50 000 суми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касоне ки дар Ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо, интизори хабарҳои дигар бошед.